Шумо ба ҳамитарӣ будантон розие? Агарам хеле шансум кор мекунам. Баъд дар охир чӣ бигӯм? Но дар туалет шумо хеле нест, агар хеле нестем. Хушхабар! Акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ё ин ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ё ин ки мехоҳед риши худро ғавз кунед ва ё ин ки шумо сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ин ки мехоҳед қади худро баланд кунед ва ё ин ки шумо хароб ҳастед, мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, пас ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд. Бо маҳсулотҳои Софт Савдо барои харидорӣ кардан ба рақамҳои дар экран буда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи канали 221 сум метавонед муроҷиат кунед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алейкум, тамошобинони иззатманд, салом алейкум, подписчикони Репортал. Ин барномаи ҳамитарӣ ва имрӯз дар барномаи мо қарор дорад директори ВМО Professional акаи Доди Худо. Хуш омадӣ, ака. Рафти барнома хабардор ҳасти, ака? Не. Мо медонем, ки ким ча мегӯяд. Мо шуморо мефаҳмонем. Короче, мо чашмои шуморо мебандем, баъд дар дастон як варақ метем, дар варақ калима нависага. Ав мо оид ҳам калима шуморо савол метем ва шумо бояд ҷавоб бигӯед. Именно ҳамун чия? Шумо намедонед че, не, ки бояд угадать кунед. Тайёр, ака? Сар мекунем. Сар мекунем. Тайёр, ака? Сар мекунем. Якум саволи мо: шумо ҳамтарӣ будантона ба кала мегиред? Нас барои пешравии кортон ҳамтарӣ будантон ёрдам метаҳад? Иногда не. Сеюм савол: ай пишти ҳамтарӣ будантон қати ягон ай пишти ҳамтарӣ будантон қати ягон коргартон ҷанг кардагӣ? Хоб, намеша ки ҳамин феълтона партоед? Мумкин, вақт шуда меояд, мепартоем. Мешавад. Хоб, номи чанд коргартона номбар кунед, ки ранги шумо ҳамтариянд? Ҳамид. Окей, Мунис. Фах. Марио. Тамом. Бо Элон. Ҳамика? Бо ки бояд? Тамом, басе. Хай. Шумо то дар ҷои кор ҳаметаре ё ки ҳама вақт? Ҳама вақт. Дар оянда ҳамин феълтона партофтанӣ ҳасте ё не? Мумкин, яке маъқул мумкин. Ки қадар бисёр истифодаш будеса. Хай, маъқул бошад гам не. Ай пишти ҳамитарӣ будантон коргаротон ай шумо ҷудо намешаванд? Ҷудо мешаванд ё намешаванд? Намешаванд. Не, ай пишти нест, бояд пишти дига чи. Ҳамитарӣ будантон коргаротон дар маъқула ё ки намефурашон? Ба фикр ман гӯшон намекунам, ки маъқулшон нест. Маъқул нест? Выбор надорам. Хай. Блогерҳо ҳамтарӣ шида метавонанд ранги шумо? Агарам хеле шансум кор мекунам. Гуфтане ки ози ҳамхел нестанд? Ҳамаш не. Ҳамоиш ки сум кор мекунанд? Ҳамоиш ки сум ништяк кор мекунанд. Ҳамтариам. Шумо ба ҳамитарӣ будантон розие? Хай, ки ҳамхелӣ шидем. Дигар розӣ ҳастем. Аслан розие? Хай, о. Ба фикри шумо ҳамтарӣ будан дар ояндаи шумо зарар меёрад ё ки фоида? Мумкин, фоида биёрад. Мақсад Хай, мебинем, агар зарар овард, баъд чӣ мекунем? Бинем, ки хеле давом мефтам, гира нормально бошад, давомш метиҳем. Ҳозираша фоида овариса? Ҳозираша бо дигар корҳо қати хуш мекунӣ, фоида меёрад. Тавсияи шумо ба тамошобинон оиди ҳамтарӣ будан? Ҳам хеле бошем, бачако. Хеле будан хубтара, чемай тупа шидан. Чемай хеле будан? Чемай шидан. Номи чанд блогерро номбар кунед, ки ӯ ҳамтарӣ феъл доранд ба гуфти шумо? Барон. Бо кияй? Шон, Ралик. Одамое ки пул қати кор метавонанд карда ҳам. Мақсад шумо ози одаморе гуфте ки во репер ҳам ҳастанд, а блогерое ки берун ай репан, ӯро гуфта метавонед? Блогерон хеле нестанд, хеле шида наметавонанд. Ани? О, вай нестанд. Хоб, ба гуфти шумо ҳозир дар варақ калимаи хуба ё ки бад? Калимаи ништяк. Айҷо медони ништяка? Ту хуб хатар ҳами хеле ҳами хеле гуфтӣ, значит действие характера. Ва мегзарем охирон савол. Шумо ба ҳамтарӣ будантон сазоворе ё не? Худоро шукр. Яъне ҳастед? Ба калом мегирем. Худо хесем ки ҳам хеле дигар хеле нестем. Но дар туалет шумо хеле нестем, хеле нестем. Шукр мекунем ба ҳамтарӣ будантон. Фахр мекунем. Хайр, намед бародаро, барномаи мо Я савола? Я савол дорӣ? Шонздаҳ савол буд ака. Ягон варақ дига нест? Барномаи осон дорӣ. Ин ҳамин барномаи мо ва барномаи мо ба анҷом расид бо акаи Доди Худо ва мо ҳозир чашмоша ҳуй мекунем, ку бина дар варақ чӣ буд ва ба чӣ ҷавоб дод ва ҷавобоша мебинем ки мақсад бина ки дуруст буд ё ки хато, баъд гап нест. Интересно. На, ака бин. Ки будан таби? Исе. Чотиё. Бачаҳако тавсия метавонам. Барои дар бизнес ҳамин калимаи бозор намешинавам, ин чиза бисёр нагуфти дар бозор истифодаш мебаранд? Ва ака бозор макони ҳам хеле. Чотки ёфтамаш, саволам ҳамаш дуруст ҷавоб дуруст буд. Ман ира ба евреи чӣ кардам ки хеле хеле таиф. Чи еврей бош чи? Оид барнома чӣ гуфта накард? Оиди барнома зур интересный, хиёл мекунам, ман меорам до се така. А, варақҳоро? Барои ки акай снир такзам додем, я варақ буд, ӯ бисёр бад долга кашида, барои ҳамин магар ира сета мекардам. Не, короткий ҷавобо бутан зура хеле короткий ҷавоб. Хо, не, хеле. Ва участник вобаста мекунад. Участник пургу боша барам хеле барнома. Хай ака, қонуни қоидаи барномаи мо ҳамия охирида ки шумо бояд як каса вызов бите барои барномаи оянда. Вызов метам ма биаҷира. Биаҷира? Тамом ака, мо биаҷира даъват мекунем ва бо барнома мегзаронем. Ва дар охир чӣ бигӯм? Дар охир бачаҳаком хел бикунем ки подписаться кунем, лайк монем ва ҳамун поёни видео я номраям да муроҷиат кунем ва хиёл мекунам ин барномаҳо барои он ки ягон чӣ шава ва бояд шава. Саломат бошед.